тамоми мухлисони футбол Мессиро ҳамчун бозингари боистеъдод мешиносанд. Футболбози аргентиниро бо голҳо, ассистҳо ва дигар амалҳои ғайриоддиаш дар майдон мо мешиносем. Ин футболбоз ҳамчун нафари камгап ва хуб менамояд, аммо баъзе чизҳое ҳастанд ки шумо намедонед. Дар ин видео мо ҳолатҳоеро мебинем ки футболбози аргентинӣ дар майдон бо дигарон муноқиша карда буд. Ин гуна Мессиро шумо қаблан надида будед. Дар комментария нависед ки аз нигоҳи шумо футболбози даъвогар кист? мо бошад сар мекунем. дӯстон, вақтҳои охир дастгириятон кам аст, аз ҳамин сабаб видео дар канал кам мебарояд. барои боз ҳам ҳавасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссилкаи комментария даромада танҳо регистратсия кунед ва бо промокоди барсатиҷи 6500 рубл тӯҳфа гиред. аз шумо даромадан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Месси бар муқобили Рамос. дар рафти бозиҳои эл классико борҳо ин ду бозингар бархӯрд доштанд. моҳи марти соли 2019 Месси дигар худро идора карда натавонист. ба хотири ин амали Рамос Месси бо ӯ хархаша кард. дар ин ҳолат Рамос ба рӯи лео зада буд. он бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Барселона хатм гардид. ягона голро дар он дидор Иван Ракитич зада буд. ҳолати дуюм Месси бар муқобили Гарри Медел. дар Копа Америкаи гузашта Аргентина боз ҳам бидуни ҷо монд. аз ҳама лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда дар он мусобиқа дар бозии Чили Аргентина буд. лео дар рафти дидор корти сурх гирифт. ҳисоб 2-0 ба фоидаи Аргентина буд. Месси ба ҷаримагоҳи Чили рафт ва ҷангро бо Медел оғоз кард. Медел се маротиба бо қафаси синааш Мессиро тела дод. Месси бошад бо дастонаш. довар ба ҳар ду футболбоз корти сурх дод. видеодоварон низ қарори доварро қабул карданд. худи Месси ин қарорро нодуруст гуфт ва қайд кард ки баъди суханҳояш оиди доварон пас аз бозӣ бо Бразилия доварон ӯро чап гирифтанд. боз як ҳолати дигар бо иштироки Месси аз Копа Америка. Месси бар муқобили Кампос. соли 2016 бар муқобили Боливия вақте ки ҳисоб 3-0 ба фоидаи Аргентина буд, ба Месси қоидавайронкунии Кампос писанд нагардид. Месси дарҳол хеста ба сӯи рақиб даъво кард. дар ин ҳолат Месси корти сурх нагирифт, аммо зарбаи Кампос дар ҳақиқат хатарнок буд. дар бозиҳои дӯстона низ Месси баъзан вақт худро идора карда натавонист. Месси бо муқобили Янгамбива. бозии дӯстонаи Рома Барселона. Месси аз рақиб Янгамбива гузашт. инҷо қоидавайронкунӣ набуд. ҳимоятгари фаронсавӣ ба Месси кадом сухани қабеҳро гуфтааст ва Месси бо ӯ ҷангро оғоз кард. охирон ҳолат дар видеои мо бозии суперҷоми УЕФА соли 2009 аст. Месси бар муқобили Сирна. он бозӣ барои Барселона мушкил буд. Месси 22-сола ба пушти Сирна зад. ҳамчунин дар идома ӯ бо сараш рақибро зад. довар танҳо корти зар дод. худи Сирна аз ин ҳолат хафа нашуд. ӯ борҳо дар интервюи худ Мессиро таъриф кардааст. ба ҳамин тамом бародарон, лайк мон агар ба ту ин видео писанд омада бошад ва дар канали барсатиҷи обуна шуда зангулачаро зер кун ки аввалин шуда аз видеои нави мо бохабар бошӣ. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.